ассалому алайкум тамошобинони азиз, рӯзи саиди ҷумъа муборак бошад бар шумо. хуш омадед ба канали мо. ҳозир бошад барои шумо вая ҷомаҳои атласу адраса мехоҳам нишон диҳам. ин хоҳиши якчанд подписчик буд ки дар зери комментариҳо навистагӣ буданд ва ҳозир анами видео аз корвонай. ин рӯз дӯстони азизи видеора ман рӯзи панҷшанбе ба навор гирифтагиам. чӣ хеле ки медонед, рӯзои ҷумъа бозор кор намекунад, санитарни рӯзай, рӯзи истироҳатиай, ҳар ҳафта рӯзои ҷумъа. дӯстони азиз, дар иҷа нами ҷомаҳоро пурсида буданд, ино ҳам чӣ дорушай, ҳам пахтадоруш ҳастай, ҳам тунукош. нархҳои ино сар мешаванд аз 180 сомонӣ то 350 сомона. ванаи калтаошам дастуратам чизое ки дида истодаед, борои нав меша ба наздикӣ моделҳои нав. айҷада боша бо ҳаст намхе атласо адрас сар мешава метраш аз 10 сомон то намедонам либосуш то 550 сомон, да то 550 сомона нархошон атласое ки дар иҷа ҳастай. ихе агар гири атласои қимат и анамин комбахт атласояй ки ва ё ғавсан аз 1000 сомон болояй. касоне ки мисол бисёр вақт мепурсанд, дар назар дошта бошед ки қиматашан авай комбахт атласояй. ай атласое ки дида истодаед, чӣ хеле ки гуфтам, аз ҳама вайш арзонаш метраш 10 сомонай ва аз ҳама қиматаш либосаш 550 сомонияй. нигиндор дора, бе нигин дорад, ҳар намудаш ҳастай. унами нусхои ҳами атласояй ва фикрам қиматош анами атласои тозаян. иҷада ҳастай атласои ҷинсӣ, ҳастай атласое ки ласиян, рангошон аҷоиб хушрӯ, сангошон қариб ҳамаш дизайнерскиян, чӣ тавре ки дида истодаед. ҳаст инчунин намхе шарфу румолошон 30 сомона дора, 50 сомона дора. ин шарфошон нархошон 50 сомонош калон будай, дар ҷа нест ҳозир. амини қисми болора бинед чӣ хеле гулои хушрӯви атласай. агар шумо атлас харидор бошед, шумо гап занед, бо ма рафта видео мекунам, аниқ мекунам, гап мезанам. ин видеоро ма аз корвон аз тарафи пажарка якум дарвоза дуюм ряд ба навор гирифтагӣ ҳастам. касе агар мехоҳа омада аз наздик бина, марҳамат биёед бо аз наздикии худи шумо мустақилона бинед, нарху наво кунед ва сипас метавонед харидорӣ намоед. ана ин ҷомачош, инош бе ваян, бе пахтаян. авое ки саршавии видео да буд ва ё пахтадорам доштан, бе пахтаям. инам хеле нархҳо хулоса. дӯстони азиз, ҳар он хоҳише доред нависед дар комментария ба навор.